муҳаммад ҳомидов наздик 40 соли умри худро барои табобати беморон сарф намудааст. 13 соли охир бошад вай ба ҳайси сардухтур дар якчанд осоишгоҳҳои шаҳри Гулистон фаъолият мебарад. аз таҷрибаи корияш аён гардид ки бемории коронавируси нави COVID-19 пеш аз ҳама ба ҳолати равонии шаҳрвандон таъсири манфӣ расонидааст. пандемия ҳам ба асаби мардум таъсир расонду ҳам ба иқтисоди. одам аз ин беморӣ тарсидаш дар кор не, мубориза бурдан дар кор, ҳаракат кардан дар кор. пеш аз солҳои саршаби пандемияи коронавирус одам ҷо бисёфа меомадан то охири ваҳо омадани мизоҷон суст шудагӣ назар ба 2019 мисоли мо дар 2019 400 гузаштагӣ бошад този 215. шаҳри Гулистони вилояти Суғд яке аз маконҳои сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб меёбад. табиати зебои соҳили баҳри Тоҷик сайёҳони дохиливу хориҷиро барои истироҳат ба ин мавзеъ ҷалб менамояд. аз ин рӯ шумораи бештари осоишгоҳҳо низ маҳз дар соҳили баҳри Тоҷик ҷойгир мебошад. даромади осоишгоҳҳо асосан аз ҳисоби қабул ва гусели истироҳаткунандагону табобатгирандагон мебошад. аммо соли 2020 бар асари пандемияи COVID-19 фаъолияти осоишгоҳҳову марказҳои солимгардонии шаҳри Гулистон ба муҳлати 2 моҳ қатъ гардид. ин боис шуд ки даромаднокӣ аз ин соҳа кам гардад. дар ҳамин соли 2020 вақте ки пандемия сар шуд, ҳамаи осоишгоҳ аз кор мондан, ба осоишгоҳҳо меҳмонон кам ворид гашт. ин халал расонид ба бюджети шаҳр, ин халали худро расонид ба осоишгоҳҳо барои супоридани андозҳои иҷтимоӣ, андозҳои якфоиза ва андозҳо аз фоида мебошад ки зарари худро расонид. 5 осоишгоҳ дар шаҳри Гулистон фаъолият дорад. соли 2020 шумораи сайёҳони дохиливу хориҷӣ 18769 нафарро ташкил дод. ин шумора дар қиёс бо соли 2019 34622 нафар кам мебошад. пандемияи COVID-19 боис шуд ки шумораи истироҳаткунандагон назар ба солҳои қаблӣ 13833 нафар кам гардидааст. даромади умумии осоишгоҳҳо дар соли 2020 13 миллиону 424 ҳазор сомониро ташкил дод, ки дар қиёс бо соли 2019 8 миллиону 985 ҳазор сомонӣ кам мебошад. осоишгоҳи шифо дар шаҳри Гулистон яке аз маконҳои истироҳату табобат маҳсуб меёбад ки зиёда аз 30 сол инҷониб фаъолият дорад. дар инҷо 94 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кор таъмин гардида, дар як вақт имкони 155 нафар табобатгирандагону истироҳаткунандагонро имкони қабул карданро доро мебошад. бинобар маълумоти масъулини осоишгоҳ, таъсири пандемияи COVID-19 то ба имрӯз эҳсос мешавад. мо агар бо мувофиқат соли 2019 гирем, агар соли 2019 осоишгоҳи шифо қариб 3 миллион 400 ҳазор сомонӣ ба маблағ ба истироҳаткунандагон қабул карда буданд. аз ҳисоби он ки пандемия буд, қариб мо 2 моҳ кор накардем. аз ҳисоби карантин мо 2 миллиону 90 ҳазор кор кардем, ки қариб 1 миллион аз соли 2019-2020 ба кам кор кардем. соли 2020 мо қариб 26 нафар туристҳо аз ҷумҳурии Қазоқистон, Россия, Ӯзбекистон омада буданд. ба ғайр аз ин аз ҷумҳурии Қирғизистон соли 2020 ин туристҳо ҳамагӣ 3 нафар буданд. ин таъсир бисёр расон. ба ғайр аз ин бо туристҳое буданд ки мо 2-3 рӯза меомаданд. 2020 ба ҳамин туристҳо набуданд. ин таъсири манфӣ худиса расон барои осоишгоҳи мо. аз нишондиҳандаҳо бармеояд ки пандемияи COVID-19 ба иқтисодиёти осоишгоҳҳо низ таъсири ҷиддӣ расонидааст. вазъияти ба амал омада боис гардид ки масъулини осоишгоҳҳо роҳҳои баромадан аз ин ҳолат ва ҷалби шаҳрвандонро ба осоишгоҳ ҷустуҷӯ намоянд. акнун барои раҳоӣ ёфтан аз оризаҳои бемории COVID-19 дар осоишгоҳи шифо тасмим гирифтанд ки таҷҳизоти нави табобатиро ворид созанд. одам ҳама вақт меомӯзад
мо барои он ки баъди бисёр одамо баъди касалии ҳамин ковид мебиён мо барои ҳамоно рӯҳашонро бардоштан барои саломатишон бардоштан мо ҳамун дастгоҳи нави ҳозирзамон гирифтем. ҳозир аппарати нав баромади ки озонотерапия мегӯянд. барои касалии шуша пешгирӣ ҳамун оризаҳои ҳамин ба мо аппаратҳои нав харидорӣ мекунем. ҳамин рӯзҳои наздик мо ино мегирем ки ин як намуди он ки ҳамон одамое мо вайша зиёд кунем, иммунитетиша бардорем. барои ин мо харидорӣ кунем. баъд мо аппарати вай мегӯянд реабокс мегӯянд барои касалии шуш, буғумдард, оризаҳое ки ҳамин ковид метиҳад ҳамин аппарат мо гирифтагӣ ягона ҳамин ҷумҳуриё ҳам мо гирифтагӣ ки ваяш бисёр барои табобат одамо фоидаи зиёд гирифта истоданд. гарчанде имрӯз низ пандемияи COVID-19 дар авҷ аст, нишондиҳандаи осоишгоҳҳо ва даромадии онҳо дар 6 моҳи соли 2021 назар ба соли гузашта беҳтар мебошад. даромади умумии осоишгоҳҳо дар ин давра 11 млн 720 600 сомониро ташкил дод. ин нишондиҳанда 1,5 маротиба зиёд аз ҳамин давраи соли 2020 мебошад. ин боис шуд ки ҳиссаи осоишгоҳ дар буҷаи маҳаллӣ ба 3.4% баробар гардида, афзоиш назар ба соли қаблӣ 4%-ро ташкил медиҳад. ба ҳамаи осоишгоҳҳо меҳмонон бисёр ташриф оварда истодаанд. нисбати соли гузашта беҳад 1.8 маротиба зиёд ҳозир меҳмонон ташриф оварданд ва ҳамаи осоишгоҳ аз андозҳои корхонаро супурда истодаанд. айни замон осоишгоҳҳои вилоятӣ суғд бо риояи қоидаҳои ҳатмии беҳдоштӣ сокинонро қабул менамоянд. мизоҷони асосии муҳаммад низ имрӯз асосан сокинони маҳаллӣ мебошанд. вай умед дорад ки баробари беҳтар гардидани вазъи эпидемиологӣ ташрифи сайёҳон низ дубора зиёд мегардад.